ба ҳисобҳои астрономӣ дар тоҷикистон наврӯзи имсола 21 март соати 2:30 вақти маҳаллӣ фаро расид. аввалин лаҳзаҳои фарорасии наврӯзиро бошандагони ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе дар шумори занону бо унвони ҳунарманд, аҳли фарҳанг, маорифчиён ва ҷавондухтарон бо шаҳомати хоса ва вижагиҳои ин иди бузурги миллӣ таҷлил намуданд. аҳли заҳмат дар қисмати аввали шаби 21 март бо омода намудани таоми миллии суманак ва афрохтани гулхани наврӯзӣ ин ҷашнро истиқбол карданд. бояд гуфт ки бо ҳамин шева ва шаҳомат аҷдодони гузаштаи мо фарорасии наврӯзро истиқбол гирифтаву давоми чанд рӯз базму сур барпо менамуданд. хушбахтона имрӯз ин унсури миллӣ аз нав эҳё гардидааст ва бештар аз ин тамоми башарият ба ин арзишҳои миллии мардуми мо арҷ мегузоранд. базми наврӯзӣ дар гирди деги суманаку хони идона пас аз фарорасии рӯзи нав бештар аз 1.5 соат идома кард ва иштирокчиён ҳар бону дар алоҳидагӣ бо нияту ормони нек дар омодакунии суманаки ҷашнӣ самгузорӣ карданд. пас аз омодакунии суманак иштирокчиёни ин тадбир дар якҷоягӣ зери навои карнаю сурнае ва базму бозӣ ҷониби майдони асосии ҷашнӣ ки дар боғи фарҳангиву фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ ҷой дошт раҳсипор гардиданд. чун пайки фарорасии наврӯзи аҷам фойтуни идона аз кӯчаҳои ноҳияи Фирдавсии пойтахт гузар карда ба шаҳрвандону сокинон муждаи шодмонии ҷашни наврӯзи фархондаро расониданд. бо шаҳомати хоса дастандаркорони тадбири имрӯза фойтуни баҳориро ташкил карданд ки бо гулҳои ороишии баҳорӣ рангу зеб ёфта буд ва он муждарасони хосаи идона ба мардум буд. дар базмгоҳи наврӯзӣ аҳли заҳмати ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе маҳсули дастранҷи худро ба маъраз гузошта. дар гӯшаи дигар намоиши ҳунарҳои мардумӣ аз қабили хӯрокҳои миллӣ, суманаку далда, шакароб ва дигар навъҳои таомҳои тоҷикӣ ки ба фасли баҳор хос аст пешкаши ҳозирин гардонида шуд. намояндагони дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти мақомоти иҷрои кумити давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияи Фирдавсӣ аз растаи ҳунармандону чирадастони ноҳия дидан карда ба маҳорати катбонугӣ ва чеварию созандагии сокинон баҳои баланд доданд. аз он ки наврӯз мақоми байналмилалӣ гирифт, дар ватани аслиаш Тоҷикистони беиштосо бо вижагиҳои худ ки некию накӯкорӣ, саодату пирӯзӣ, хушҳолию некбахтиро талқин мекунад, таҷлил мегардад. сокинони ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе низ ин ҷашнро бо риояи оинҳо ва орустани хони идонаю дигар рамзҳои наврӯзӣ таҷлил намуда хушҳолию саодатмандӣ намуданд. имрӯз бо ибтикори пешвои муаззами миллат наврӯзи мо байналмилалӣ гардид ки дар доираи ин дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ наврӯз бо тантана ҷашн гирифта истодааст ва имрӯз дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе низ ҷашни байналмилалии наврӯз тантана дорад ва яке аз анъанаҳои ин ҷашни наврӯзӣ ин баргузории мусобиқаҳои варзишӣ мебошад ки ҷавонону наврасони ноҳия низ аз намудҳои гӯштини миллӣ, хуб бозии шашкаву шомот, бандкашӣ ва дигар мусобиқаҳои гуногунро роҳандозӣ карда истодаанд. наврӯзи мо ҷаҳонӣ шуд. наврӯз ҳамасола бо ташаббуси пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллати мо Эмомалӣ Раҳмон ҷаҳонӣ шуд. ҳамасола наврӯзи моро дар тамоми ҷаҳон бо як шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн мегиранд ва мо бо якдигар бо лафзи тоҷикона наврӯз муборак бод якдигарро табрику таҳният мегӯем. зимни суханрониҳо таъкид гардид ки мояи ифтихор аст ки ассамблеяи генералии созмони милали муттаҳид бо ибтикори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон наврӯзро ҷашни байналмилалӣ эълон намуда дар саросари ҷаҳон ҳамчун ҷашни фарҳанги умумибашарӣ таҷлил мегардад. аз он ки наврӯз арзиши гарони таърихӣ дорад ва ҳамчун ҷашни талқинкунандаи волотарин одату кирдори инсонист, он ҳамчун мероси тамоми ҷаҳониён пазируфта шуд. аз ин бештар ҷашни наврӯз пайвасткунандаи наслҳо буда новобаста аз ҳамагии гаштҳои таърихӣ аз ҳазорсолаҳо пеш ба мо мерос мондааст. дар қисмати дуюми чорабинӣ аҳли ҳунари пойтахт барои доираи васеъи меҳмонону сокинони шаҳр таровату сурудҳои ҷолибу баландмазмунро доир карда дар якҷоягӣ шодиву хушҳолӣ карданд.